ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем, пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp, имо, экранмода рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Ваҳдат, аз территорияи Ҳисор, аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бохтар, аз ноҳияи Рӯдакӣ ва аз дигар территория аст, ки бо нархҳои арзон ҳам квартира, ҳам замин ва хонаҳои арзон аз шаҳру ноҳияи Тоҷикистон аст. Инчунин квартираи арзонам аз шаҳри Душанбе бо нархи 125 000 сомонӣ, ки квартираи тайёр. хоб, курси имрӯза бошад 142 сомон аст, ки навора сар мекунад. то охираш тамошо кунед. маромад, рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор раво кунанд, як компания хубро ба шумо тавсия метаҳем, ки грузоперевозка Ака Ёқуб. ин ака борои шуморо аз территорияи Москва ва Московская област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Регар ва ба дигар тарафҳо бурда мерасонад. ва инчунин ба 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлон, шаҳри Бохтар, Кулоб, территорияи Данғара, Калхозобод, Уяли, обшин Қумсангир, Панҷ, обшин 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлон ва территорияи Душанберо ҳамаи гӯшош оварда мерасонад. Инчунин мошини майда доранд, ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҷои кортон ёки аз ҷои хонатон худашон гирифта кило кашида ва ба территорияи мақсад ки ба пеши камаза меоранд. се та рақам аст, ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар сеш дар WhatsApp доранд. шумо агар аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунад. маромад, ба шумо тавсия метавонем, метавонем бортона соҳ саломат дар ҳамин ака бовар карда рӯй кунем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, ки срочная хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар теппаи Самарқанд, яъне Роғниҳо. шаҳри Душанбе, теппаи Самарқанд, Роғниҳо, дар ҷои беҳтарин. хона дуошона аст, ки проектҳои нав карди пол ниход бо ғишти пухта. 10 сотиқ замин масоҳат дорад, ки гирдаш пол ниход маҳкам ва 6 дар хона дорад. хона дар боло ва дар поён байн зал метавонед, ки дар дурунша мақсад ки проекти ошхона баням кune проектҳои нав хона тагшав мақсад ки ҳамаш мустаҳкам, замонавӣ, бо ғишти пухта, бехош, системаи бақувват. хона хайна мақсад ки ин хе коробка аст, ки мақсад ки баъзе сохтмонош нопур аст, дар треза ва дигар чиза гулкориша хитон мекунем. хона мегӯяд дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 470 000 сомонӣ, ки боз муомила дорад. омада мегӯяд аз пеш бинен, савдо мекунем. нархи 470 бо савдо дорад. якташ рақамҳои мегафон, ахираш 76 рақамҳои мегафон Тоҷикистон ва дуюмаш рақамҳои Россия, ки инаш да имо WhatsApp дорад. проектҳои нав 6 дар хона, 10 сотиқ замин, шаҳри Душанбе, теппаи Самарқанд, яъне Роғниҳо да. дӯстони азиз, нашод нархаш мегӯяд, нашод нархи хона бо муомилаи хуб дорад. гирдаш маҳкам, гирдашда уже одамо зиндаги ҷош ҷои беҳтарӣ, ҳама чи дар наздикиш аст. маромад, занг занед ва маълумотҳои пурра ва ангиша аз худашон гирен, бо мега муомила ва савдо дорад. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, пеши бозори Ҳисор дар мега лаби роҳда, ҷои беҳтарин. хона яъне ки новостройка, доми 11 ошона. яъне ки хонаро метавонед ки як хонага кунед, метавонед ду хона кунед, яъне ки проекташ, яъне мақсад ки ҳамун чизи проектча ҳоли мақсад вибр накарда. кадоме ки мехара метавонед ки ҳами перегородкаша худатон вибр кунед. мақсад ки фирма ҳамаш договоруш дар треза монтажа ҳамаша када метиҳам. ду хонага дар 9 ошона, 11 ошона дом аст ва 50 квадрати метр. хоҳен як хонагаш мегиред, хоҳен ду хонагаш мегиред, хоҳен дигар хел хонаро мақсад ки фирма договоруш мехелад, ки дар трезаоша часпонда ва монтажам када метиҳам. мақсад ки уже ҳами часпонда рафтесиян, передгородкаша мақсад ки хитон чӣ хеле ки мувофиқи хитон яъне карда метиҳам. хоб, нархша мегӯяд 210 000 сомонӣ аст. боз муомила дорад. бо ина рақамошон аст, тисел 24 соат кор мекунад. мақсад WhatsApp-ам дорад. доми 11 ошона, квартираи мо дар 9 ошона, 50 квадрат. хоҳен як хонага мекунед, хоҳен ду хонага, мақсад ки передгородка ҳамаша ба мувофиқи хитон када метиҳад. ина шахсоне ки мехарен, нархи 210 000 сомонӣ аст, бо савдо дорад. хоб, ҳамаш фирма договор дорад. мақсад ки ҳамин рақамҳо да шумо занг занед, соҳиби хона ҳамин кас аст, шумо да ҳамаша фаҳмода метавонед ва нархшам бо арзон мекунад. маромад.
мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочное қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар Истиқлолда. Шаҳри Ваҳдат ҷамоде ки деҳаи Истиқлол ҷойи хубе мега. Ай ҳайкали модар мегад тақрибан мегад 6-7 километр мегад то хона, яъне ки зиёд нест, ҷойи хубе. Ҳама чӣ дар наздикиш ҳозир фаҳмонда метиҳем. 6 сотиқ замин масоҳат аст ки якум ошнаш мағоза аст ки метавонед ки агар хона кинед ва дуюм ошнаша мақсад ки калон аст, метавонед перегородкаша худатон кинед хона, метавонед 4 дар хона кинед ки 5 дар хона кинед, яъне ки перегородкаша худатон мекунед. дӯстони азиз, гирди ванаи хона полни худ маҳкам аст. Якум дуюм метавонед ки мағоза кинед ки хона кинед документош 100%. наздики масҷиди ҷумъахонӣ 250 метр аст. хоб медпункт мегад 100 метр аст. мағозаҳо бо мактаб аст 150 метр. ва дӯстони азиз, мақсад ки аз ҳайкали модар мегад тақрибан 7 километр аст. лаби роҳи калонда наздик. бо иқасми блокош зиёдӣ кардаги аст. гирди ванаш полни худ маҳкам. бештар маълумота бо аз худашон мегиред. мактаб, мағоза ва масҷид ҷумъахонӣ ҳамаш ҳаст. бо обанбор дорад ки 50 метр усу ҷои обанбор аст. хоб нархаш мега 155 сомонӣ аст. боз муомила дорад ва ҳаст рақамошон мегафон аст. 24 соат кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp дорад. нархаш бениҳоят арзон. 6 сотиқ замин, мақсад ки на бо проектои магазин хона машаста метавонед ки перегородка кинед. 155 сомонӣ боз муомила дорад ва монтажамаш кардагӣ тайёр аст. шумо занг занед ва маълумотои пурраша аз худашон гиред. ҷош мега бениҳоят хубе ки масҷид, мақсад медпункт, мактабаш дар наздикии хона тақрибан 150 метр. метавонед занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ ҳаст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳ Мансур, яъне ки маълумотои пурраша мегӯяд тариқи телефон. шаҳри Душанбе дар Шоҳ Мансур. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардагӣ аст ки об ва свет дорад. хоб падвалам дорад, мега 3 та падвал дорад. бо аст дарахтони мевадиҳанда. гирди хонаш маҳкам, хайна бо агарочам дорад. 6 сотиқ замин, 5 дар хона, об свет, гирдаш маҳкам. нархаш 460 000 сомонӣ аст. мега бо муомила мекунем. 460 000 сомонӣ мега нархи хона аст. омада бин мақутон шед муомила мешавад. фақат ноҳияи Шоҳ Мансур кадом кӯча, кадом маҳаллаша нафтем, кадоми даки мақсад лозим аст, метавонед занг занед ва маълумота аз худашо гирем. ва дӯстони азиз, инчунин агар шумо дар мамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки шумо агар мамхали фурӯшӣ дошта бошед, метавонед ки мо дар ройӣ кунем, мо рекламаш мекунем. чизе ки набоша хонаи, заминаи, ягон техникаи маромат ройӣ кунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочное. қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар пеши вокзал гуфтагӣ аст. вокзали шаҳри Бухтар ва рӯпарӯи часп, маҳаллаи Гулистонда. бештар маълумот мегӯяд тариқи телефон. 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ ва ремонтам дорад. мегӯяд себеб ки ремонтуша суръатҳои дурунии хона нест, фақат берунуш. 4 сотиқ замин, 4 дар хона, обсвет, гирдаш маҳкам. нархи хона 330 000 сомонӣ аст ки бо муомила дорад. кадоми даки аз шаҳри Бухтар ҳамхали хона ки лозим аст, маромат занг занем ва маълумотои пурраша аз худашон гирем. ва дӯстони азиз, аз кадом шаҳр, аз кадом ноҳия, аз кадом қишлоқ ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозим бошад, дар таги видео, дар таги комментария нависед. агар ки мо ёфтем дар видеои оянда, дар видео кадом мақсад ки пешкаши шумо мекунем. фақат лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред ва имконият бошад навори моро падилчаш кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки 61 микрорайон, яъне открытый лестница. якхонага квартира аст ки дар 3-ум ошона қарор дорад. ремонтҳои замонавӣ ки 23 квадрати метр гуфтагӣ аст соҳибуш. доми 4 ошона, якхонага 3-ум ошона, 23 квадрат, ремонтҳои замонавӣ, обсвет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ ва отоплениям дорад. нархи квартира мега 285 000 сомонӣ аст бо муомила дошта. 285 000 сомонӣ аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, 61 микрорайон аст. хоб ин ҳами рақамҳои тисели соҳибшон аст ки кадом метавонад ки лозим аст, ки мақсад ки мехарен хай квадраташ майда, не ки нархаш арзон буда. касе ки лозим аст, маромат занг занед ва маълумота гирен. навори моро то охираш тамошо кунед. инчунин квартира, замин ва хонаҳои арзонам бисёр аст. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочное ки
қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар посёлка болои Молбозор гуфтага аст соҳибаш. Шаҳри Ваҳдат посёлка ва болои Молбозор да хонаи коробка нимсох. 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардага аст ки хона коробка аст. хоб якта калидор мега дора ва документош мега туғрия. нархеш мега 59000 сомонӣ нашуд. арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест ки арзон мекунам ин чӣ намедонам. нархеш 59000 сомонӣ ва ба мошина мегад иваз мекунем. кадом да ки хали хонаи мақсад коробка ва заминиш майда ки лозим бошад на рақамошон аст мегафон метавонед занг занед ва маълумотои пурраша гиред. фақат мегад илтимос харидори аниқ мегад тамос гиранд. мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар Шабчароғ кӯчаи Народов гуфтага аст 18-10. доми кирпични яъне ки саюзни. духонага квартира аст ки дар 4 мошина қарор дорад 47 квадрати метр об свет аст. ҳоҷатхона ошхона баня кухни хай маълумотои пурра аз худашон. доми кирпични доми саюзни аст ки мақсад ки хай маълумоти пурраша мегирен. нархи квартира мега 260 аст бадру хай ки чанқа муомила мекардагиша ман намедонам бухтон занг зада мепурсен. шаҳри Бухтар Шабчароғ яъне ки кӯчаи Народов маълумотои пурра тариқи телефон кадом даки ҳам хеле мақсад ки доми кирпични саюзни лозим бошад. ина дурунои квартира ва нарх навош рақамошон маромад тамос гирем. мегзарем ба 9-ум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар тарафҳои Мошинбозор гуфтага аст соҳибаш. ноҳияи Рӯдакӣ назди Мошинбозор аз рӯи калон мегад тақрибан 40 метр ҳамин хел ҳаст. мақсад ки маршрутам яъне ки мегзарад маршрути 41 ҳамин хел чизо мегзарад. хоб обшим 3 сотиқ замин масъуд аст ки 3 дар хона фонда мерехтага аст ки проектҳои калидор ва ошхонаша гирдаш маҳкам хай ҳуҷҷатош мега ҳаста. нархеш мега 60000 сомонӣ барадорум хай маълумотои пурраша мегирен. ноҳияи Рӯдакӣ мақсад гирдванаш маҳкам наздики Мошинбозор. хоб ин ҳамин рақамошон мегафон аст. нархша мега 600 ки чанқа арзон мекунам ки инаша тариқи телефон худатон мепурсед срочнай замин бо фундамент гирдаш маҳкам баромад занг занед. мегзарем ба 10-ум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки срочна қарор дорад дар шаҳри Бухтар яъне ки шаҳри Қурғонтепа аз бозори Ҳоҷишариф мега то хонара то ҳамин замина тақрибан мега 1,5 километр аст. яъне шаҳри Бухтар ҷои хуб давда мега соҳибаш. 6 сотиқ замин масъуд дорад ки як дар хонаи коробка ва реминка дорад ки об сфеячам аст гирдванаш маҳкам хай маълумотои пурра тариқи телефон. шаҳри Бухтар аз мақсад ки аз бозори Ҳоҷишариф тақрибан 1,5 километр. замини ҳамвор гирдаш маҳкам якта хонача дорад. нархеш мега 130000 сомонӣ аст бо арзон мешавад ва рақамош аст мегафон. кадом да ки мақсад ки лозим аст ки мехарам маромад занг занам ва маълумотои пурраша гиранд. дӯстони азиз фақат лайкҳоро фаромӯш накунед ва навори моро подписааш кунед. аз куҷое ки ба шумо хона замин квартира ки лозим аст нависед мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба 11-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафи ваданасос гуфтага аст соҳибаш. якхонага квартира аст ки дари якум ошона қарор дорад. доми 2 ошона аст 30 квадрати метр. ака дӯстон ази техпаспорт мега дорад не ки доми мақсад ки пастак аст ва квадратша майда. якхонага якум ошона 30 квадрат хона мега нам хеле сайз яъне средни ремонт. нархеш мега 125,000 сомонӣ аст не ки нашуд арзон ягон чи гуфтагӣ нест. 125,000 сомонӣ илтимос мега беҳуда занг назанед хай мақсад ки канализатсияи шаҳриям дошта ай ваданасос тарафҳои Душанбе Устарак. хоб рақамошон аст ва вило кадоми да ки лозим аст агар ки нашида бошад савдо метавонед ки шумо савдо карда гиред. фақат илтимос мега беҳуда нороҳат накунед чунки ҳамин квартира рости гап чанд касо савдо кардасанд савдошон тоғри нагирифта. агар савдо нашида бошад метавонед савдо карда гиред не ки квартираш майда мақсад ки дуруш якхонага майда аст ва доми 2 ошона аст. одамое ки мехарад агар харидори аниқ бошад метавонанд занг зананд. ва ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи